салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо ҳозир омадем колхози Россия ва самбусаҳои уйғурӣ. Беҳад самбусаҳои бамаззаҳанд. Мо ҳаминҷа ҳозир омадем ждат дорем. ҳамха одам бисёрай. Успед намекунӣ гӯда даиҷа амқа мешини ждат мекунӣ. Очиратат намераса. Ин ҳаминҷа бинед чанд қадар очиратай. Оз мо офитсианкара ждат дорем биёя. Мегирем я обед мекунем ба меравем хона. дӯстони азиз бо мо бошем ки бинем самбусаҳои уйғурӣ чӣ хел боша. Ман чанд сол шуда иҷа нахӯрдам. Яке мардак рӯз омад хӯрд, таъриф кард, гӯ биё баромтон. Барои ҳамӣ иҷа шиштем кам кам связ да иҷа сис будай. Чем тарафи хонаи очама иҷа да связ систар будай тарафи колхози Россияда. Яке одамша бинем чӣ хел бисёрай. Хай ҷоҳошам тоза, ки хушрӯ ҳама ҳаминҷа ҳастай. Набинед чӣ одам бисёр. Духтаро ҳолиам самбусаи мо наомадай овуш омад. Диққатини хали соуси дирни самбусада мекунем. Ранги ами зиврабоя хай тамат хатикадаге. Ё омадани самбусара 25 минут пас гуфтан. Ҳамха одам уҷара бинед тавпара. Офитсиант гуфт ки то ҳозир уҷа холӣ нашава, очиратон нарасида, очиратон бираса ҳами биёром. Ждат дорем мо. Амҷа шидай гудем ки лаҳзаҳои гувороро дидем. Дуспеда кардам сиёмкаш кунам. Тез зада такси шиш рафта агаму гулбиби лаҳзаҳои гуворо. То телефонама гирифтум, то кардам ки дер шуд. Аввал нафаҳмидим ки ҳавая. Инам хай дӯстони азиз ку самбусаша бихӯрем ба ҳотем. Ина тамошобинони азиз, самбусаҳои уйғурӣ. Як донаш 5 сомонай. 6 дона заказ кардем. Болош дарам хали кунҷитаки сафед доштай. Озиам ха гармакай камтар ҳавош бизанам, гарм бада хӯрда наметонам. Я хеле одамо дамин гарм мефора сухта мехӯрам, ма наметонам. Аӯзи бихӯрем бо маззаша мегум дӯстони азиз, бо касе ки омадак биёяй колхози Россия бигира, беҳад ба маззаи ба таърифа ҳастай ё не, ман озӣ мегум то. Тамошобинони азиз, мо хӯрдем самбусара. Ина мошин даште меравем ака. Беҳад ба мазза буда, хай гӯшти резахатӣ. Хай ака самбусаҳое ки закасной меганам хали. Хай нағз самбусаҳошон ба мазза. Самбусаҳои уйғурӣ борида худ момонанд нест, камтар дига хелай. Фаршам хали резае ки тонки хамирш беҳад тунуки тунук. Ба ҳамин хотир уйғурский самбусаам хали будай. Ҳай баҳошон 5 мо рафтистем. МБТИ мерем, ози документҳои хонамона да МБТИ месипорем. Баъд хона меравем. Имрӯз бо ма бояд банка маҳкам кунам. Помидор харидем. Маҳкамшо мекунам. 3 сомонӣ помидор гирифтем. Пеши дом омадак гуфтам камта барои очамшона салат маҳкам кунам. Ягохе зиврабой боша, ягон чи як боша ки хонаи мода ҳеч ки неста. Я очамаю додармай тамом. Ака моем ҳозир ҳаминҷа қатишон истодагем. Ҳозира шуда очам зиқай зиқиша нафаҳма гуфта ҳамроҳош истодагем. Ай хел гирем да хонаи мо ҳеч ки неста. Ма хонаи худам равам, ду касак мемонанд, ҳардушон тоқа. Барои ҳаму 28 кило помидор гирифтам. Чанд қайки шава чизе ки зерабой бисёртар гуфта. Хай ҳозир мерам ора маҳкам мекунам, бош мода нишон метиҳам, тамошо кунем ки чӣ хел ма салат маҳкам мекунам. Тамошобинони азиз, мо омадем озӣ пеши цумда. Ина у тараф цумай, ай тараф ини домояй. Ма таги ами домда да мошин шиштам. Мардак гуфт я ҷои кор медорам, як коғаза метиҳам гуфтак. Баъд меравем инҷа да новостройкаи овози ами ремонташон буромадистай. Инҷа да я новостройкаи хушрӯи дига. Инаи айсишонтя беҳад новостройкаи хушрӯй хали домош необични аҷоибӣ ки да пеш садбар амтари домо ҳастай. Ма хай кам кам гап зада сиёмка мекунам. Худам тоқа мондам инҷада хела ждат дорам, ҳолиам наомадай. Ман ба ҳамин як саволе ки
чандин комментария навай ленобуд омадагида ҳамин саволода ҷавоб мехоҳам бутем барое ки подписчикои ман наган ки ба саволои мо ҷавоб наметия, аҳамият наметия. ин савола ман дер боз ҷавоб доданӣ будам, натонистам ба хотире ки мо касал шудем, ихе ҳодисаҳо шудак, ба ин саволам нарасидем. савол доданд ки барои чӣ шумо аз Ленобод душанбе омадем, сабаб да чӣ буд? Ман гуфта будам худам ки оли сабаби ин видеора ман гап мезанам. барои ҳамин пурсида буданд ки барои чӣ буд. Ман мехоҳам ки ҳамира ҷавоб диҳам. ай пеш мия одам гузаштак нигоҳот мекунанам ха телефон та вақта гап задисти хандашон мегира. Тоҷикода ҳам халиян ҳоли дига давлатҳои Европа мумкин на Россия да мумкин аҳамият наметиҳанд. Тоҷикистони мо ҳамтари ҳам телефона барору дарав ҳама нигоҳ мекуна изо мекаши ба дара сёмка кунӣ. баъд савол ҳамин буд ки гапа бисёр накунам. барои чӣ омадаантон буд? Сабаб дар ҳамин буд ки худо раҳматиями падарам ҳар рӯзе ки телефон мекард бисёр мара суроғ мекард. Ман якта духтар будам. баъд шавҳари ман дар иҷа кор намекард. Чанд қабул дар Душанбе кор мекард. Инами қариб 1 сол зиёд буд дар Душанбе кор мекард. мо дар Ленобод будем. аввал дар Ленобод кор мекард. моро ҳама каса бурда буд, ҳамунҷа зиндагӣ мекардем. гудаком ки мактабхон шуд, чӣ хеле гудак майда боша меравем, меои парво надорем. вақти мактабхон шуд бачаам гуфт ки оча ман намеравам мактаб махқулай, ман мактаби русӣ буд, мактаби наз буд, ҳамсинфон муаллимаам гуфт намехоҳам айҷа равам. ба хотири гудако 1 соли дига истодам. хай уҷадам ки истодем, омӯхта шудаги будем, бо мактаб шомо ки махқул буд, бо истодам. гуфтам хай тамом кунан ҳамин солам, бо ягон чӣ фикр мекунем. ҳамида худо раҳмати падарам чанд борои занг мезад. ҳамин вақти занг задагиёш бихе бачаам биё, худат тоқаи давҷа, мо дурем, да то наздик нестем ки ҳар рӯз бурем, мара иду рафтан наметонам. биё шуд кор намекуна ҳамиҷа, ҳай пеш шуда биё ҳамиҷа бест. майли ҳам мактаби русӣ бисёре Душанбедам туғрӣ мекунем. ҳамин сабаб шуд ки бо мо омадем. абрад нами ма ждат кайса будем ки каникул шаваю, ба бихезим биём дига намеравам. ба гармӣ буд, осон буда, кӯчбиёрӣ осон айда у хунукӣ қим буд. лекин хунукиёш беҳад зимистонош хунуки бад мешуд ки ами ина Тоҷикистон Душанбе дахе отопление ҳастай. уҷада отопление нестай. ҳамха печка ва ҳам мисол гарм мекардем хонара, гарм намешудак. ҳамун ҳисоб ма гуфтам хай намешава дига, ҳам хунуки бадай шароиташ, ҳам гудако ака дилам барои гудаком намешуд. хай маҷбур гуфтам хай меравам. ҳамуда омадем иҷа Душанбе омадем. хай ҷа ки хона доштам бепарво будам. хай насиб монда буда, ҳамаш бо ризогии Аллоҳ мешавад. ҳамун рӯз да насиб карда буда, мо чандин сол да ҳамунҷа будем, хастем омадем. ҳозиражда хай на Душанбе да зиндагӣ дорем. бо чӣ навигарӣ шуд, чӣ планое ки нав дорем, плано ҳастай. мо ҳамаша дар видеои оянда шумо да гап мезанам. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. иҷада ма дохтам салати шакаровӣ бо зерабоя маҳкам кардам, шакаровира сар кардам, капуста дохтам, капустара майда реза кардам, бо қаламфур дохтам 4-5 дона тези бад нашава, райҳон, укроп, бодиринги борика ки хали свежи реза кардам, фақат борика коша, баъд болгарӣ камтар реза кардам, баъд чеснок, ҳамёро ҳозир ҳамаша ман свежи андохтам, камтарак медӯша сраза маҳкам мекунам, баъд камтар мурчи кулуларам андохтам, хали майда кардагӣ не. ҳамин чесноку дигар чизуша ки андозам 1-2 минут медӯшонам ва маҳкам мекунам барое ки ҳамаш дурнаждам ха живой бимона. иҷада камтарак аджика кардам бо хали ҳам жгучка меган, хаймо жгучка мегем, яхе одамо аджика меган, помидор камтарак дора, бисёрш қаламфурай, баъд 1-2 дона болгарския, баъд чеснокам дора камтарак, намакш мекунем, медӯшонем, ха банкачада маҳкам мекунам барои зимистона беҳад чизи бо лаззат хати авқото нағзай. инам хеле меҳнат кардем, 3 намуд чиз маҳкам кардам, баъди иқа рӯзи дароз гаштанмон бо омадам успет кардам, ёра маҳкам кардам, ҳозир соат 10 шаб шуд, ҳамаша ҳозир руша мепӯшонам, ба ҳамин курпача пешимда мондам, ғавсак мепечонамшон. неҷа бо тарбуз биридем дашавӣ ки тарбуз субсирхаки хушрӯ будай. ҳамин чанд боре ки тарбуз мебиридем ё ришта ё розвичаҳа ягон хел айб дошт. ин дафъа тарбузи хушрӯе ки субсирхак беҳад аппетитний тарбуз. хали яда ҳамин тобистон 2 бор шуд ё 3 бор гирифтем, ам хали ғалтид, ҳамаш сафед риштадор лиқ ҳар хела буд. инам хе дӯстони азиз, ба ҳамин влога ба охир мерасонам. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.